18 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Гулистон бо роҳбарону фаъолони вилояти Суғд мулоқот намуданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сафари корӣ дар шаҳру ноҳияҳои Истарафшан, Бӯстон, Бобоҷон Ғафуров ва омодагии сокинони вилоятро барои истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон натиҷагирӣ карданд. таъкид гардид ки ба истиқболи ин ҷашни таърихӣ дар вилояти Суғд бунёду аз навсозии 12 000 иншооти истеҳсоливу иҷтимоӣ ба нақша гирифта шудааст ва аз ин шумора то имрӯз беш аз 8200 ададаш сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки танҳо дар 10 моҳи соли ҷорӣ дар вилоят 52 муассисаи таҳсилоти умумӣ ва синфхонаҳои иловагӣ барои 16 000 хонанда, 57 иншооти соҳаи тандурустӣ ва беш аз 2300 километр роҳҳо бунёду таъмир гардид. дар ин давра дар вилоят зиёда аз 55 000 ҷойи кории нав таъсис дода шудааст. масъулини вилоят вазифадор гардиданд ки ислоҳи камбудиву норасоиҳои мавҷудаи сохтмонро таъмин намуда ба бунёду таҷдиди иншооти нақшавӣ бо санъати баланди меъморӣ суръат бахшанд ва сифати корҳои сохтмонро зери назорати қатъӣ қарор диҳанд. гуфта шуд ки барои амалӣ намудани ҳадафу нақшаҳои созанда дар солҳои истиқлоли давлатӣ ба вилояти Суғд аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳои буҷети давлатӣ 26 миллиард сомонӣ, аз ҷумла дар 10 моҳи соли равон беш аз 3.6 миллиард сомонӣ ҷудо карда шудааст. таъкид гардид ки дар вилоят дар даврони соҳибистиқлолӣ барои бахшҳои маорифу тандурустӣ ва соҳаи нақлиёт 56 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи беш аз 13 миллиард сомонӣ амалӣ гардида, ҳоло татбиқи боз 18 лоиҳаи дигар идома дорад. роҳбарони вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он аз президенти кишвар супориш гирифтанд ки барои афзун намудани ҷалби сармояи хориҷӣ тадбирҳои иловагӣ андешанд. иброз гардид ки нақшаи андоз аз даромад дар як қатор шаҳру ноҳияҳо иҷро нашуда, аз ин ҳисоб ба буҷети давлат 124 миллион сомонӣ маблағ ворид нагардидааст. роҳбарияти вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он вазифадор шуданд ки якҷо бо сохторҳои марбута барои саривақт ва пурра ҷамъоварӣ намудани андозу пардохтҳо ва роҳ надодан ба афзоиши бақияи қарзи андоз тадбирҳои қатъӣ андешанд. супориши дигар ба роҳбарияти шаҳру ноҳияҳо вобаста ба ҳарчи зудтар ҷорӣ намудани низоми пардохти ғайринақдӣ дар ҳамаи соҳаҳо дода шуд. зикр карда шуд ки дар соҳаи кишоварзии вилоят дар 10 моҳи соли 2024 ба маблағи беш аз 18 миллиард сомонӣ маҳсулоти кишоварзӣ истеҳсол гардидааст. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он вазифадор шуданд ки барои таъмин намудани дурнамои кишти зироатҳо, бахусус зироатҳои барвақтӣ тадбирҳои зарурӣ андешанд. сарвари давлат ба роҳбарияти вилоят ва шаҳру ноҳияҳо ҳамчунин супориш доданд ки барои бартараф кардани мушкилоти ҷойдошта, аз ҷумла коҳишёбии истеҳсоли гӯшти парранда, тухм ва таъмин намудани рушди устувори соҳаи кишоварзӣ чораҳои муассир роҳандозӣ намоянд. зимни таҳлили вазъи соҳаи саноат таъкид карда шуд ки дар 10 моҳи соли равон ҳиссаи вилояти Суғд дар ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти саноатии кишвар зиёда аз 56% ташкил додааст. дар ин давра дар вилоят 136 корхонаи нави саноатӣ таъсис ёфт ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 101 адад кам мебошад. бинобар ин роҳбарияти вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он якҷо бо дигар вазорату идораҳои дахлдор вазифадор шуданд ки барои рушди соҳаҳои саноати коркард, хусусан саноати сабук, хӯрокворӣ, мошинсозӣ, истеҳсоли масолаи сохтмон ва доруворӣ тадбирҳои иловагӣ роҳандозӣ намоянд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд ки ҳоло дар ҳудуди вилояти Суғд татбиқи 4 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ барои пешгирӣ аз талафоти нерӯи барқ ба маблағи 69 миллион сомонӣ идома дорад. ба вазорату идораҳои марбутаи соҳа мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он дастур дода шуд ки барои истифодаи самараноки маблағҳои равонагардида ва роҳ надодан ба талафоти нерӯи барқ чораҷӯӣ намоянд. зимни таҳлили вазъи соҳаҳои иҷтимоӣ, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта ба роҳбарияти вилоят, шаҳру ноҳияҳои он ва вазорати маориф ва илм супориш доданд ки барои азнавсозӣ ва таъмири муассисаҳои дар ҳолати садамавӣ қарор дошта, бартараф намудани норасоии кадрҳои соҳа ва ислоҳи саривақтии дигар камбудиҳои мавҷуда тадбирҳои мушаххас андешанд. сарвари давлат ҳамчунин барои беҳтар намудани вазъи муассисаҳои тиббӣ бо таҷҳизоту технологияҳои муосир таъмин кардани онҳо ва баландбардоштани сифати хизматрасонии тиббӣ ба шахсони масъул
سپارش‌های مشخص دادند. وابسته به حالت مؤسسه‌های فرهنگی سپارش داده شد که رهبریت ولایت شهر و ناحیه‌های آن برای تعمیر مؤسسه‌های فرهنگی تعمیرطلب و صدموی تدبیرهای ضروری اندیشند. در این رابطه از جمله تاکید گردید که هر یک شهر و ناحیه باید مکتب موسیقی داشته باشد. همچنین دستور داده شد که تا نوروز سال 2025 همه مؤسسه‌های فرهنگی نقصان داشته ترمیم کرده شوند. پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان وابسته به وضع ناآرام و پیشگویی نشونده جهان طلب نمودند که رهبران و مسئولان در چنین شرایط عملهای سازندگی و بنیادکاری را وسعت داده به مسئله تأسیس جایهای کاری نو، جلب سرمایه وطنی و خارجی و استفاده ثمرناک امکانات و ذخیره‌های موجوده توجه مخصوص ظاهر نمایند. بعد سخنرانی رهبر دولت محترم امامعلی رحمان، رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده و رهبران شهر و ناحیه‌های ولایت اومید به نتیجه‌های رشد اجتماعی و اقتصادی ولایت و آمادگی به جشن ملی 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان به سرور دولت حساب دادند. ضمناً پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به همه صاحبکاران ولایت سوخت که در کارهای سازندگی و آبادانی نقش نمایان دارند عرض سپاس و قدردانی کردند. اظهار امید نمودند که مردم سربلند ولایت سوخت و همه کشور عزیزمان 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان را با دستاوردهای ارزنده استقبال خواهند گرفت.